бача чӣ бурукайда танаити даридагӣ биё брем я бурукит бихарем бача. Ты прикол кардеси братан? Ира одамои серьёзне мепушая кондитсионер дора братан. Тобистонда ништияк айбода ҳавои дурун созай. Ина зимистон шид ина иша маҳкам кардам. Иша маҳкам мекунам зимни версия дора. А бача вам не понят, братан, ё қимата қимат. Не понят вам, да. Салом алейкум. Начальники калам. Салом алейкум. Узкий коридор. Салом алейкум. Камераи шашим. Салом алейкум. Намешчиданий прокурор. Салом алейкум. Дубаки гапгирам. Салом алейкум. Дар торикӣ дилгирам. Салом алейкум. Озодӣ дар маҳкама. Салом алейкум. Очаҷон набини ғама. Салом алейкум. Айноми Усмон. Шербачаҳои дурунда зинда бошен. Фақат сабр. Ҳамаш меша. Салом алейкум бародар. Ман номеро такофтем ёфтем Усмонам. Та ҳамун ҳисоби чиликот качок будан дар комментариҳо ҳақоратора беашибка менависӣ. Аммо да ҷавоб дода метонӣ бародар. ҳам глаз на глаз рӯбарӯ вохирӣ ягон ҷода ҳам дар пешим бошӣ рӯбарӯ ҳам гапҳо да ҷавоб дода метонӣ. Ти қадр ҳақорат мекунӣ. Бача да гапон любой хема ҷавоб мегӯ. Минами номером да ватсапа любой да моди сурат арое ки глаз на глаз тамошод мекунам. Любой гапома мегӯмад. Бо чӣ хе фаҳмиди ти мара? Чӣ? Чӣ мегаӣ? Салому дуруди бепоён акаҷони худам. Акаи шер. Миллион не миллиардсолаша акаҷони рӯзи зодрустай. Дӯстат медорам валлоҳӣ. Медонӣ ку? Брат за брата акам. Мо ҳам гарчанде айта дур бошем дунё хата фромӯш накем гуфти бародарои кулоб. Ин анҷа зодрустай ина ҷашн гирифтест. Акаи шер худо садсолаша бародар. Ина биё деражаи тира қайд гирифтем бародар. Дунё хатира қайд гирифтестем акаҷонам. Зинда бошӣ, зинда. То вақте ки ман ҳастам зиқ намеша якам. Дӯстат медорам валлоҳӣ. Гап нест, яктай акаҷон. Салом алейкум. Яд ҷа тема дорад, темаи серьёзна. Серьёзна гӯш кунем. Майли? маъниша дидем, мантиқ мазмуна дидем. Фикри чӣ қадр даркора. Бача Сашка нашинохтӣ маю Усмон? Усмон? Охи вайта да безе бай.